Салом алейкум ба ҳама. Нерӯҳои барқи обии марказӣ дар ҳудуди кадом ноҳияи иқтисодии Тоҷикистон сохта шудааст? Вахш. Дар ҳудуди комплекси ҳудудии истеҳсолии Тоҷикистони Ҷанубӣ кадом соҳаи саноат бештар рушд кардааст? Электроэнергетика. Дар кадом ноҳияи Тоҷикистон корхонаи бузурги саноати химия ҷойгир карда шудаанд? Ёвон. Обанбори селбур дар ҳудуди кадом ноҳияи иқтисодии Тоҷикистон ҷойгир шудааст? Кулоб. Нерӯҳои барқи обии Роғунро дар ҳудуди кадом ноҳияи иқтисодии Тоҷикистон сохта истодаанд? Рашт. Аз ҷиҳати шумораи аҳолӣ кадом ноҳияи иқтисодии Тоҷикистон ҷойи аввалро ишғол мекунад? Ҳисор. Обанбори Катасой дар ҳудуди кадом ноҳияи иқтисодии Тоҷикистон ҷойгир шудааст? Суғд. Тоҷикистон чиро содирот мекунад? Нахи пахта. Тоҷикистон чиро содирот мекунад? Мева. Моли ба Тоҷикистон воридшавандаро муайян кунед. Маҳсулоти нафт. Давлати нимҷазиравиро муайян кунед. Португалия. Давлати нимҷазиравиро муайян кунед. Яман. Давлати нимҷазиравиро муайян кунед. Вьетнам. Давлати ҷазиравиро муайян кунед. Филиппин. Давлати ҷазиравӣ. Ирландия. Давлати ҷазиравӣ. Ямайка. Давлати ҷазиравӣ. Малта. Кадом давлат дар соҳили Уқёнуси Атлантика ҷойгир шудааст? Гамбия. Кадом давлат дар соҳили Уқёнуси Ҳинд ҷойгир аст? Ҷибутӣ. Кадом давлат дар соҳили Уқёнуси Ором ҷойгир шудааст? Вьетнам. Шакли идоракунии кадом давлат монархӣ аст? Марокаш. Шакли идоракунии кадом давлат монархӣ аст? Люксембург. Шакли идоракунии кадом давлат монархӣ аст? Лесото. Шакли идоракунии кадом давлат монархӣ аст? Малайзия. Шакли идоракунии кадом давлат монархӣ аст? Камбоҷа. Шакли идоракунии кадом давлат монархӣ аст? Ҷапон. Сохти сиёсӣ маъмурии кадом мамлакат федеративӣ аст? Мексика. Сохти сиёсӣ маъмурии кадом мамлакат федеративӣ аст? Канада. Сохти сиёсӣ маъмурии кадом мамлакат федеративӣ аст? Бразилия. Кадом давлатҳо дар соҳилҳои Уқёнуси Атлантика ҷойгир шудаанд? Мавритания, Гаяна ва Ямайка. Вобаста ба мавқеи географии Туркия, Эрон ва Ироқ ба кадом гурӯҳи мамлакатҳо дохил мешаванд? Осиёи ҷанубу ғарбӣ. Кадом давлат дар соҳили Уқёнуси Ҳинд ҷойгир шудааст? Кения. Соҳилҳои кадом давлатро обҳои Уқёнуси Атлантика иҳота намудаанд? Куба. Кадом давлат дар соҳили Уқёнуси Ором ҷойгир шудааст? Эквадор. Кадом шаҳр дар соҳили Уқёнуси Атлантика ҷойгир шудааст? Дакар. Кадом шаҳр дар соҳили Уқёнуси Атлантика ҷойгир шудааст? Луанда. Кадом шаҳр дар соҳили Уқёнуси Атлантика ҷойгир шудааст? Монровия. Кадом давлатҳо дар хушкӣ бо як давлат ҳамсарҳад мебошанд? Гаити ва Канада. Кадом давлат дар хушкӣ танҳо бо як давлат ҳамсарҳад аст? Португалия. Кадом давлатҳо ба баҳр роҳи баромад надоранд? Боливия ва Парагвай. Кадом давлат ба баҳр роҳи баромад надорад? Словакия. Кадом давлат ба баҳр роҳи баромад надорад? Швейтсария. Кадом давлат ба гурӯҳи мамлакатҳои ҳафтгонаи бузург дохил мешавад? Фаронса. Кадом давлат ба гурӯҳи мамлакатҳои ҳафтгонаи бузург дохил намешавад? Бразилия. Ба гурӯҳи мамлакатҳои ҳафтгонаи бузург кадом давлат дохил мешавад? Ҷопон. Кадом давлат аз ҷиҳати бузургии масоҳат дар дунё ҷойи аввалро ишғол менамояд? Русия. Аз рӯи бузургии масоҳат кадом давлатҳо ба даҳгонаи аввалин дохил мешаванд? Австралия ва Қозоқистон. Масоҳати кадом давлат бузургтар аст? Гурҷистон. Масоҳати кадом давлат бузургтар аст? Сенегал. Масоҳати кадом давлат бузургтар аст? Туркманистон. Масоҳати кадом давлат бузургтар аст?
Уганда кадоме аз давлатҳои нобаршуда аз ҷиҳати масоҳат мақоми якумро ишғол менамояд? Шветсия кадом давлати Амрикои Лотинӣ аз ҷиҳати масоҳат бузургтарин аст? Бразилия масоҳати кадом давлат калонтар аст? Тоҷикистон масоҳати кадом давлат калонтар аст? Парагвай масоҳати кадом давлат калонтар аст? Юнон аз ҷиҳати масоҳат кадом давлат ҷойи якумро ишғол мекунад? Туркманистон аз ҷиҳати масоҳат кадом давлат ҷойи якумро ишғол мекунад? Исландия аз ҷиҳати масоҳат кадом давлат ҷойи якумро ишғол мекунад? Яман кадоме аз давлатҳои нобаршуда аз ҷиҳати масоҳат мақоми якумро ишғол менамояд? Юнон кадоме аз давлатҳои нобаршуда аз ҷиҳати масоҳат мақоми якумро ишғол менамояд? Ирландия кадоме аз давлатҳои нобаршуда аз ҷиҳати масоҳат мақоми якумро ишғол менамояд? Чехия ҷазираҳои Азор ба кадом давлат мансубанд? Португалия ҷазираҳои Бермуд ба кадом давлат мансубанд? Британияи Кабир ҷазираҳои Мариан ба кадом давлат мансубанд? Иёлоти Муттаҳидаи Амрико кадоме аз давлатҳои нобаршуда аз ҷиҳати захираҳои гидроэнергетикӣ ҷойи аввалро ишғол мекунад? Канада кадоме аз давлатҳои нобаршуда аз ҷиҳати захираҳои гидроэнергетикӣ ҷойи аввалро ишғол мекунад? Чин кадоме аз давлатҳои нобаршуда аз ҷиҳати захираҳои гидроэнергетикӣ ҷойи аввалро ишғол мекунад? Иёлоти Муттаҳидаи Амрико нерӯҳои барқи оби Уст-Илим дар кадом дарё сохта шудааст? Анкара нерӯҳои барқи оби Саяно-Шушен дар кадом дарё сохта шудааст? Енисей нерӯҳои барқи оби Сансия дар кадом дарё сохта шудааст? Янцзи халқҳое ки ба гурӯҳи оилаи забонҳои олмонӣ дохил мешаванд? Исландиҳо ва норвегиҳо халқҳое ки ба гурӯҳи оилаи забонҳои романӣ дохил мешаванд? Молдаванҳо ва испаниҳо халқҳое ки ба гурӯҳи оилаи забонҳои славянӣ дохил мешаванд? Сербҳо ва хорватҳо шумораи аҳолии кадом давлат бештар аст? Афғонистон шумораи аҳолии кадом давлат аз 100 миллион нафар зиёдтар аст? Мексика шумораи аҳолии кадом давлат зиёдтар аст? Аргентина шумораи аҳолии кадоме аз давлатҳои нобаршуда аз 5 миллион нафар камтар аст? Моғолистон шумораи аҳолии кадоме аз давлатҳои нобаршуда аз 5 миллион нафар камтар аст? Арманистон шумораи аҳолии кадоме аз давлатҳои нобаршуда аз 5 миллион нафар камтар аст? Бутан шумораи аҳолии кадоме аз давлатҳои нобаршуда аз 10 миллион нафар камтар аст? Финляндия шумораи аҳолии кадом давлат аз 20 миллион нафар зиёдтар аст? Полша шумораи аҳолии кадоме аз давлатҳои нобаршуда аз 30 миллион нафар камтар аст? Моғолистон шумораи аҳолии кадоме аз давлатҳои нобаршуда аз 170 миллион нафар зиёдтар аст? Покистон шумораи аҳолии кадоме аз давлатҳои нобаршуда аз 190 миллион нафар зиёдтар аст? Индонезия шумораи аҳолии кадоме аз давлатҳои нобаршуда аз 150 миллион нафар зиёдтар аст? Бангладеш афзоиши табиии аҳолӣ дар кадом давлати Осиё зиёдтар аст? Покистон афзоиши табиии аҳолӣ дар кадоме аз давлатҳои нобаршуда бештар аст? Кувайт афзоиши табиии аҳолӣ дар кадом мамлакати Аврупо зиёдтар аст? Испания ҳиссаи аҳолии шаҳр дар кадом давлат бештар аст? Қазоқистон дар кадом давлат ҳиссаи аҳолии шаҳр бештар аст? Қазоқистон ҳиссаи аҳолии шаҳр дар кадом давлат бештар аст? Австралия ҳиссаи аҳолии шаҳр дар кадом давлат бештар аст? Исландия дар кадоме аз давлатҳои нобаршуда зичии миёнаи аҳолӣ камтар аст? Моғолистон дар кадоме аз давлатҳои нобаршуда пайравони дини ислом бештаранд? Индонезия мегаполиси Босваш дар ҳудуди кадом мамлакат ташаккул ёфта аст? ИМЕА мегаполиси Сансан дар ҳудуди кадом мамлакат ташаккул ёфта аст? ИМЕА мегаполиси Чиппитс дар ҳудуди кадом мамлакат ташаккул ёфта аст? Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар замони муосир масоҳати заминҳои киштшавандаи ҷаҳон чанд километри квадратиро ташкил медиҳад?
25-32 миллион километри квадратӣ. Фонд захираи умумии замини ҷаҳониро муайян кунед. 13,1 миллиард га. Дар натиҷаи эрозия шусташавии замин дар ҷаҳон ҳамасола чанд гектар замини киштшаванда аз истифода берун мемонад? 6,7 миллион гектар. Чанд фоизи сатҳи хушкии кураи заминро ҳавзаю конҳои ангишт ишғол мекунанд? 15%. Кадом давлат аз ҷиҳати истеҳсоли автомобил ҷойи аввалро ишғол мекунад? Ҷопон. Кадом давлат аз ҷиҳати захираи гази табиӣ ҷойи аввалро ишғол мекунад? Эрон. Кадом давлат аз ҷиҳати захираи маъдании оҳан ҷойи аввалро ишғол мекунад? Украина. Дар сохтори электроэнергетикаи кадом давлат нергоҳи барқии обӣ бартарӣ доранд? Норвегия. Дар сохтори электроэнергетикаи кадом давлат нергоҳи барқии атомӣ бартарӣ доранд? Ҷопон. Дар сохтори электроэнергетикаи кадом давлат нергоҳи барқии аловӣ бартарӣ доранд? Алҷазоир. Кадом давлат аз рӯи истеҳсоли найшакар ва қаҳва дар ҷаҳон ҷойи якумро ишғол мекунад? Бразилия. Кадом давлати Осиёи Марказӣ аз рӯи истеҳсоли пахта ба панҷгонаи аввалин истеҳсолкунандагони пахта дар ҷаҳон дохил мешавад? Узбекистон. Кадом давлат ба гурӯҳи мамлакатҳои асосии воридкунандаи ангишт дохил мешавад? Ҷопон. Кадом шаҳр пойтахти давлат аст? Любляна. Кадом шаҳр пойтахти давлат аст? Вадуц. Кадом шаҳр пойтахти давлат аст? Манама. Кадом давлати Осиё ба гурӯҳи давлатҳои моноэтникӣ дохил мешавад? Ҷопон. Кадом давлат ба гурӯҳи давлатҳои якмиллата дохил мешавад? Арманистон. Кадом давлат аз рӯи ҳайати миллии аҳолӣ ба гурӯҳи давлатҳои думиллата дохил мешавад? Канада. Маҷмӯи маҳсулоти дохилии ММД ба як нафар аҳолӣ дар кадом давлат бештар аст? Зеландияи Нав. Дар кадоме аз давлатҳои номбаршуда ММД ба як нафар аҳолӣ бештар аст? Австралия. Дар кадом аз давлатҳои номбаршуда ММД ба як нафар аҳолӣ бештар аст? Норвегия. Дар кадоме аз давлатҳои номбаршуда ММД ба як нафар аҳолӣ бештар аст? Русия. Дар кадоме аз давлатҳои номбаршуда ММД ба як нафар аҳолӣ бештар аст? Қазоқистон. Дар кадоме аз давлатҳои номбаршуда ММД ба як нафар аҳолӣ бештар аст? Британияи Кабир. Дар кадоме аз давлатҳои номбаршуда ММД ба як нафар аҳолӣ бештар аст? Аргентина. Дар кадоме аз давлатҳои номбаршуда ММД ба як нафар аҳолӣ бештар аст? Финляндия. Давлатеро ки узви Иттиҳоди Аврупо аст муайян кунед. Литва. Давлатеро ки узви ташкилоти давлатҳои содиркунандаи нафт ОПЕК аст муайян кунед. Венесуэла. Давлатеро ки узви ташкилоти давлатҳои содиркунандаи нафт ОПЕК аст муайян кунед. Эрон. Мамлакати нафтсодиркунандаро муайян кунед. Ироқ. Мамлакати гази табиӣ содиркунандаро муайян кунед. Туркманистон. Мамлакати гандумсодиркунандаро муайян кунед. Австралия. Кадоме аз давлатҳои номбаршуда аз ҷиҳати истеҳсоли алюминӣ ҷойи аввалро ишғол мекунад? Чин. Кадоме аз давлатҳои номбаршуда аз ҷиҳати истеҳсоли алюминӣ ҷойи аввалро ишғол мекунад? Норвегия. Кадоме аз давлатҳои номбаршуда аз ҷиҳати истеҳсоли алюминӣ ҷойи аввалро ишғол мекунад? Ҳиндустон. Хайр дӯстон, насиб бошад. Дар оянд мувофиқаашро ҳам мепартоем. Дар канал аз дигар фанҳо ҳам вуҷуд дорад. Шумо метавонед оз донавоҳоро аз плейлист Маркази Миллии Тестӣ дарёфт кунед. Хайр, то боздид.